Sağ olun. Olmuş. Amaç bulmuş. دخترجان چی گفت؟ خواهر جان چی که از دستمان آمد کردیم اما افسوس بندگی Olmuş. Amaç bulmuş. Amaç bulmuş. چی گپ شد؟ ها؟ تنجی؟ برای چی گیره داری؟ چی گپ شد؟ ها؟ دختر دادم دیگه نیست بندگی منو так что میگردی؟ گروه همیشه استودیه در پیش چشم ما اومدی برداشتیم بردیم شوستره فهمیدی؟ دیروز دستاری همه ما هست آخه یتیم موندم خیلی نکن من دا بردستم گیرک سبک میشه جویتان جنت باشد تخوان شما آرامک خواب کنید تقا جان ریانه تنها نمیموند من خودم نگاه میکنم بر ریانه روحتان شاد باشد
зани кор рафтам. Хата ба даст бигир. Шаб моро месақадид. Бояд ҳоҷи биёям. Хай хоб. Хай ман рафтам амша. Шуруъ. илтимос маро танҳо намон. Ёд нест. Дигар ман ҳеҷ ки надорум. Медонам. Шуд. Бира наку дигар. Вақти тин. Хоб. илтимос. Хоб. ҳеҷ вақт ро танҳо намемонам. Худо ба даст бигир. Ман рафтам. Хоб. Дара пуш. бинед акаҷон, саррӯсиму нашавед. Шумо мисол ягон чизи оддӣ нахарида истодед, хона харида истодед ака. Албатта акаҷон. Албатта. Мана ду вариант пешниҳод кардем, сеюм вариант ҳаст мана инҷа акаҷон. Фақат 5 хонага аст. Ба шумо 3 хонага дар кор. Фикр кунед ака. Бахшиш. Ака. Телефонат. Ян бардор. Мебахшед. Акаҷон, якум хонае ки 3 хонага ҳаст, албатта таъмир дорад. Худатон мана рафтем, дидед. Барои ҳамин охирон нархаша ба шумо пешниҳод кардем. Арзон намешавад дигар. Лекин 3 хонагаи дигар ки ҳаст, коробка мисол, ягон таъмир надорад. Баъд метонем арзон кунем ака. Бинед ака, ман 5 хонага аст, бо вариант ёфта метавонам ба шумо. Албатта дилхоҳ вақт биёед. Тамом акаҷон. Паго биёед. Хоб. Бардори чикор мекунад ака телефонда? Беҳрӯз Иноятович. Занг задистам. 3 бор занг задистам. Хай бинда. Беҳрӯз Иноятович нависагай. Беҳрӯз Иноятович. Ассалому алейкум ака. Созин ака, саломатиятона, авлакотон. Хубай. Бахшиш ака, бахшиш. Камтар йога карда иста будам, дертар фаҳмидам зангтона. Раҳмат ака, раҳмат. Не, офисианту ҷавоб гирифта будам ку. Нагуфтан. Ака. Агар махфӣ набоша куҷо мерем ака? Сюрприз. Раҳмат ака, майли. Спортивни? Майли. Я футболки нав дорум, амро мепӯшам ака. Майлаш акаҷон, майли ака. Раҳмат ака, хоб, то бозид ака. Хоб. Тинҷи 3 бор занг зад. Тинҷи. Яҷо медем сюрприза. Хайсоз. Китобо куҷо гӯшт? Ҳамаш причанд шуда буд, аз рӯи шкаф монд. Хуб кардем, аввал гуфтанӣ будам. Доим шакидан безор шуда будам. Хеле қавлате. Хайсоз. Ёгора мегирезонида ҳамаша.
Так, 12, так, 13, 14, 10,000, 140,000. Шоро? Чӣ мехоҳӣ зихметон? падари Риана гузашт. Риана ки? Риана ман нагуфта будам. Дӯст доштам. Худованд ҷошула ҷаннат гардонад. Марг ҳақ аст. Барои як рӯза 3 бор марга бояд ёд кунем. Чӣ гуфтанӣ будам ки акаи Салим 14 пачкамон дод, 10,000, 140,000 сомон. Ҳамина чӣ кор кунем? Ягон фикр доред? Ман фикр мекунам бизнеси нав кунем. Чӣ гуна бизнес бояд бошад? Як бизнеси бошад ки дар Душанбе умуман Тоҷикистон надан бошад. Ҳозир мисол дар берун чӣ хел як аз як бизнеса кард, дига ҳама мечаспа ҳамон бизнеса такрор мекунам. Баъд ягонташ пеш намера, ҳамаш банкрот меша. Лекин мо хеле мекунем. Як бизнеса мекунем ки умуман ягон кас накарда бошад. Баъди мо такрорам кунад, мо аввал мемонем. Мо дар ин фикри ту ҳамфикр ҳастам. Дуруст мегӣ. Як фикр дар сарам омадааст. бачо я минут ҳамин ду каса интихоб кардагем музирашда як мебинем шумо майдаш мебинем чӣ мавра дорам ригидрорум шумо клетка небиёг унҷо кушо бачо кушоди биёед в 2019 дар Туркия будам. Баъд Истанбул мол дорад ранги ашани худмон. Вақте ки медори уҷада кумпир меган номаш. Картошка аст, дар дуруи печка меган ё духовка меган. 2 соат, 1,5 соат мепазонанша. Вақте ки аз печка мегиранд, дубулак мекунанд, сир, намак мешуранша, ҳам хеле бамаза мешад ки анамуро агар ҳамин Душанбе биёрем, умедворам ки монанди мо дига ҳеҷ кас наметавонад хеле чӣ карда. Барое ки ин навгонӣ меша, ин необычный чӣ хел ки гуфтӣ, як чизи нав бояд бошад, ҳамин чизи навай. Бале. Баъд ошпазаша чӣ хел мекунем? Повараш осон аст. Ҳамин ютуба мебинем, 2-3 роликша ёд бигирем. Ман худмам дидагӣ бисёр завқ кардагим. Беҳтарин фикр. Набошад оғоз мекунем аз ҷо ёфтан ва ном гузоштан. Барое ки дар бизнес ҳамин ду чиз асосӣ аст. Ҷо ва ном. Ном. Ҳамин номша картошка мемонем, кумпирш мемонем. Чӣ маъно дорад кумпир? Кумпир номи ҳамун картошка. Картошка набошад. Мо номи худаша мемонем. Картошка, аллои картошка. Мана ном. Дар пеши чашмамон. Шохрух Каримона. Супер картошка. Мана. Ҷиддӣ мегӯӣ? Олимо мегӯяд ки фикрҳое ки ногаҳон ба сар меояд беҳтарин фикр аст. Монанди Apple. Бале, ҳамон сери газизагӣ Стив Ҷобс. Ногаҳон ба фикраш омодагӣ аст. Набошад шурӯъ мекунем аз ҷои ёфтан. Бале. ҷо аз куҷо ёбем? Ҷо бояд ҳаракат кардан дар кор марказ бошад, бо беҳтарин аст. ҷои сер одам бояд зиёдтар гузорад. Ашан? Ана, ман дар Ашан як ҷой дидагӣ будам. Бовар кард ҳаминам мода мувофиқ аст. Рафта як дидан дар кор. Бале наки.
рӯ ба рӯмон аст, наздик идора кардан осон аст. Дигар фикроша кардан гирака. Эска. Супер картошка. Аҷоиб дост, аҷоиб. Беҳтарин ном ёфтем. Супер картошка эска. پسرگم خیلی دست برداشتی اینجا بیا Qurban? Dast barduşdi. چکای خوبه؟ Hikine. Ne yaka? Yak yamış. Yakın dast barduşdi. Agar burd kardid amca. Kaleti Mercedes aytı. Beşri. Bakot bir xide polis nerede? خوبه برو Buna aytı. Abi. Erdine. تحت که طرف خواهم Ama yaka. Ya bak kuacağım. Ha. Gizalaşam. İzolaş. و پیش پیش و پیش و پیش بیا هی Sakın neden bu akamaydı? نمیمونم تا ها نمیمونم تا Ne mi oldu? Ha sakın şey. بیا Qurban bio. یا Ey Qurban tu marda ke bacha? Kaleti Mercedes. Kaleti Mercedes. و پیش قربان Aka ya burak buzanım. Sadoi Qurban ne Qurban. Qurban povali daram bio. Aka sakın neden okuyun. Qurban. Ma povali aytib durum. Qurban kalite Mercedes. گل رزینکا نکن بغل تونه Sahi. Hami
варзишгароя бо мусовиқаро кардани будӣ. рости гап худмам дар тааҷҷуб. Вай ёрдам тевае. Наш новый абсолютный чемпион легкого веса Қурбон хез. Қурбон. Хез. ака сӯзӣ мегӯхӣ ака ай сӯзӣ ака бихӣ ай бахшиши ака ай хеки ба худо стропил воре ҳафтиде чӣ бадаша намедонам ба фикрам жилутка давид бихӣ бардохт ака чекшуа намедонам я ҳелаи чӣ ҳайнам инҷа давид даст накшон ай ба худо нохоз шид ака нохоз шид худ гардиш даҳастан Қурбон, Мерседес Ошо. ака қариб хидмае салом алейкум салом сӯзин ака пеш сечкан рафтеси? оҳ пеш сечкам рафтесам шумо устоин ака ҳамин саҳар буровардим шаҳр дер кардем о усто ҳозир хитам соз мекунем сечкатам соз не ака дар козе сарман ай ака чӣ гапа охма метарсме ака ой торика ака